ин ҳавлия метавонед ҳатто ба 3 қисмам тақсим кунед, чунки заминаш калон мебошад. 14 сотиқ замини чоркунҷа, боғчаам дорад, бассейнам ҳаст, бо таъмир, ҳуҷҷатошам 100% қоидавӣ. бинед чӣ қадар манзараи зеборо аз ин ҷо дида мешавад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. ҳавлӣ дар ноҳияи рӯдакӣ гардиши ёвонда ҷойгир мебошад. аз ин тараф роҳ ба сӯи Ленинград фабрика ва шаҳри Душанбе, аз ин тараф роҳ ба сӯи бозори Давлати Зафар, маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи калон то хона тақрибан 1.8 километр. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба мана ҳамин кӯча медароем. аз ин тараф мо омадем дӯстони гиромӣ. аз ҳамон кӯча то хонаи тақрибан 100 метр ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. ҳавлӣ 6 дархона дорад. ин бинои якум. дар ин бино ҳуҷраҳои истиқоматӣ, ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом аст. ин ҷо оғилхона дӯстони азиз 5 та дарча дорад. дар болояш метавонед боз як бинои навам бардоред ва ин бошад бинои асосӣ. дар ин бино дӯстони азиз боз 4 ҳуҷраи дигар, мансарди калон ва дар наздаш боз бассейнам ҳаст. ва 6 дар хона мебошад. бассейнам ҳаст. 3 та камераи назоратиам ҳаст барои бехатарӣ. нархи ҳавлӣ бошад 1 миллион 800 ҳазор сомонӣ. боз муомила дорад, муомилаи хуб дорад. барои харидорҳои аниқ алишам мешавад. бо мошини қиматам бошад қабул мекунанд ё ин ки бо хона. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаед. фикрҳои худатонро дар комментария нависед ва лайкро фаромӯш накунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.